салом дӯстон, ба шабакаи Корвони Умар хуш омадед. Диққат! Хабаре ки имрӯз паҳн шуда буд ва мегӯянд ки авиакомпанияе ки С-7 Федератсияи Русия парвозҳоро манъ кардааст ва дар ин бора бар мигрантҳо чунин хабар дода шуд. Дӯстони азиз, шахсоне ки ба шабакаи мо нав меҳмон мешавед, тугмачаи подписатсияро зер кунеду аз навор ва аз хабарҳои мо бохабар шавед. Авиакомпанияи С-7 Федератсияи Русия парвозҳоро ба самтҳои СНГ манъ карданашро маълум кард. Ба баёноти компание ки дар шабакаи телеграми худ мегӯяд ки аз 5 марти соли 2022 бекор карда мешавад ва сайёҳоне ки аз ин компания кор мебурданд ва ҳамчунин авиакомпанияҳо мумкин аст ки ба манзилҳояшон бирасанд. Билетҳое ки харидорӣ кардаанд тақдираш чӣ мешавад? Ва боз хабар доданд ки шахсоне ки барои парвоз харид кардаанд ва баъд аз манъ кардани парвозҳо онҳо метавонанд ки ба ҳамон шиптахонаҳо рафта муроҷиат кунанд ва билетҳое ки барои парвоз харидорӣ карда буданд пас гардонда гиранд. Дар хабару нашриётҳо меояд ки рӯз то рӯз ва ҳатто ки дар ҳар соат ҳар хел гапу чап ва қарорҳо дар Федератсияи Русия карда истодаанд, мегӯяд дар хабарҳо.